Салом алейкум, бародар азиз. Овозом биён. Агар овозом биён, як нависен. Гап нестай, гап нестай. Бунёни бародар азиз, имрӯз нависи ман занг задам, телефонро набардошт. Бароям қара. Хайка батарак зангат мезанам, бахшиш. Салом алейкум, бародари азиз. Хуш омадед ба канали ман, Ибн Сино. Касоне ки дар канали ман подписатсия кардаги нестанд, дураем подписатсия кунанд. Новобаста бо чӣ мушкилиҳо ман кӯшиш мекунам ки я эфир кунам. баъд аз кор бениҳоят мушкил аст. Бениҳоят мушкил аст ки мақсад монда мешавад. ба ҳар ҳол кӯшиш мекунем ки мақсад савол ҷавоб кунем. ва касоне ки мақсад подписатсия кардаги неста, гуфти гапи росо подписатсия кунам. Бародаро азиз, аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекардам ки бадуни дастгирӣ кунем. Дастгирӣ кунем бачаҳои азиз. барои супор кушодани ҳамин клиника муҷа аллакай 14-15 ҳазор ҷамъ шуда гап дурои дастгирӣ кунем бачаҳо. мо ҳама шуморо дастгирӣ кунем. ҳамарӯза муроҷиат бисёр бад мешавад, наметавонам вақто мо шуморо чикор кунам. медурем мегӯяд ки акай доктор я дастгирӣ кардан накор, дастгирӣ кардан накор. дастгирӣ мо ҳамия ки барои ёрдам кардита ҳама сол ба як ҷоро кушоем, биёй ёрдамту кунем, бепул ёрдамту кунем. бародаро азиз, аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки илтимос чӣ саволе ки дорем дар ватсапи ман нависем. саволое ки мисол беруни мавзӯъ дорем, илтимос дар ватсап нависем. салом алейкум. ва алейкум ассалом. акаҷон савол доштум. отаком аллергия дорад, гарен мехӯрад. 4 моҳ шид укол аллергия кардам, соз нашид. чӣ хеле укол кардӣ бародар азиз? чӣ хеле укол кардӣ накардӣ дар ватсап нависда, ман мисол бифаҳмем чӣ намуд укол кардаги худат. Ceftriaxone. Бинавис дар ватсап ман навис, кадми назначение карда бародар Бахтиёр Шарипов бинавис. дар ватсап навис, иншоалло тавбата ба эфир малиш мекунем. Файзиддин Каримов, салом алейкум бародари азиз. гуфти гапи росто ки бисёр гапҳои ноҷо задастӣ ба эфирам, гапи нохуб задастӣ. гапи нохуб нависӣ дорам.
915 398 3268. бародар азиз Бахтиёр Файздин Каримов. Файздин Каримов, именно саволи ман ами гуфтани ман ба худат. Ман духтурам, фаҳмидӣ бародар азиз. Новбаста кадоми ҳасти нести, ман хизмати худро ба ҳама мерасонам. Ман намегӯям ход ту дӯстӣ, ход душманӣ, фаҳмидӣ? Чӣ кори кардаастам, накардаастам, барои хотири бародар гуфта кардаастам. А то, что ки худат ҳамин саволҳоро тик барои як гуфта гапи русо не очень гапи хуб нест инҷода. барои чӣ маро Тоҷикистон мебарам? Барои кадом ҷон? пока ҳичи гуфта наметавонам бародар азиз, ҳичи гуфта наметавонам, бовар кунед. ҳичи гуфта наметавонам ишқи. бале акай Бунёмин, бале рост мегӯям. медонӣ ба як сад ҳавасу оруму бишқи дар ҳамин эфир баромадан ман бовар кун настроение мегирезада. гӯш куда бародар азиз, бо мегӯям ки ман духтурам. бо мегӯям ки на ба як кас душманӣ кардам, на ба душманӣ мекунам, на кордорам, кордорам намешам. любой одам одамои боломақом омада ои тавбат кардастам, ҳамашон тавбат кардастам. саломат бошед бародар, саломат бошед. ҳай саволотуна тин, чӣ саволе дорем? Саволтунем канай кор фармоед бародарон. хуба мебарам охиётан ман дара мебарад. вақтон пака зиндон барои поликлиника хуба мекунам. Файзиддин Каримов, номери ман 915 398 3268. баъди эфир занг бизан. саволото якта ба якта ҷавоб медиҳам. лекин духтура дига чиё фарқ кунед, илтимос. савол-ҷавоб имрӯз дар бораи бемории бавосир, яъне мо бавосир мегем, геморрой мегем. бемории геморрой дар давр замоно ҳозир ҳамаи бародарои мо бениҳоят бемории геморрой шудагианд. мехостам ки ҳар як мавзӯъ дар бораи ҳамин ҳар як бемориҳо
ҳар ҳафтада мақсад гуфта гузарам. Вале илтимос мекунам ҳаят ҳамаи шумо ки ман ростка ба корои политикӣ ё ки барои корои ки мақсад давлатӣ илтимос мекунам маро хуш накунед, чунки ростка политик нестам. Ман духтурам, шумо маро ягон саволи мисол чӣ тем саволи хеле чӣ битен, ман саволтона ҷавоб гардонам. Ростка сарфаҳм намерам да политика сарфаҳм намерам, барои ки ман юрист нестам ё ки адвокат нестам, дигар чизе ки нестам, ҳеҷ гуфта наметавонам. мавзӯи масъалаи вазине ки дар байни мо шумо аст, ин беморие ки мақсад дар байни ҷавонону пиронсолону занону апаву хоҳору ҳамаи мо шумо ҳаста. Ин бемории геморрой. Бемории геморрой ё ки бавосир, беморие ки дар натиҷаи васеъшавии рагҳои хунгузари қисми поёни рӯдаи мустақим ба амал меояд. Ин геморрой аст. Сабаби он пеш аз ҳама иҷрои кори вазнин, дуру дароз нишастан, кор кардан масалан, ва тез қабзи шикам яъне запор шудан мебошад. Саволотона нависем бародаро. Саволотона нависем даки. вақте ки мо ба ин беморӣ гирифтор мешавем, ин бемории мақсад геморрой яъне бавосир ду нишона дорад. нишонаҳош мисол хунравӣ ва хунравии даруна ва беруна, варам намудани рӯдаи рост. дар ин гуна ҳолат бемор дарди сахт ё нороҳат ва ҷудошавии моддаи ғализро низ эҳсос мекунад. ва як чизро гуфта намонад ки бародарои азиз, гуфта намонад ки ҳар як кадоми мо шумо вақте ки туалет меравем, ҳар гапа откровение гуфтан дар кор. ман аз ҳама шумо эҳтиромо хоҳиш мекунам ки дар бораи беморӣ чӣ бошад, простатит бошад, чӣ кадом беморӣ бошад, саволотона навишта монед. вақте ки ҳар як кадоми мо шумо туалет меравем, аҳамият додан дар кор, туалета аҳамият додан дар кор. барои чӣ аҳамият додан дар кор? Масалан, мо шумо туалет меравем, пеш аз туалет рафтан чӣ кор мекунем? мақсад мо бумага мегирем, бумагое ки ҳастан рӯз мефурӯшанд ки 10 рублав, 5 рублав, 15 рублав, 20 рублав. баъзан бародарои мо мераванд барои арзонӣ шуда, барои мисол анде ки мақсад махама тоза кунам туалета, мераванд бумагои 5 рублав ё ки 6 рублав мегиранд. ӯ бумаго метавонед бародарои азиз хеле ба монанди как наждакам. Мақсад вақте ки мо шумо тоза мекунем худмона, метавонед ки дар байни ҳаму мисол бумага мақсад яъне ҳаму сихакҳое дорад. сихакҳо ба ҳаму порчаҳакҳои ҳаму пихакҳо майда ки ба монанди стекловат ки мақсад ҳаму рӯда худаш пардаи лобӣ аст ки камтар нумаке агар мақсад сурох кунӣ, аллакай уҷа мисол худтон медонед ки гной пастайни гной. дар ҳолати берун рафтан, дар ҳолати қазои ҳоҷат кардан, вақте ки зур мезанӣ ки поён, албатта ки мақсад дар он ҷо чӣ мешавад? дар он ҷо албатта ки хун мебиёяд. ва хеле мардуме аст ки мақсад худшона мақсад кам одамое ҳастанд ки худшона ривоят мекунанд беморӣ.
ира меган суроғ шудани рудаи аммо рост. ва ҳар ҳол бародарои азиз, вақте ки шумо туалет меравед, ами бумагҳои 5 рубла нагиред. барои чӣ? Барои ки вақте ки шумо туалет меравед, ами софтуна пок мекунед, бумагҳои 5 рубла вай албатта ки суруғ мекунед. вақт шумо фикр мекунед ки соз шудам, соз намешавад, чунки уҷода фақат ғаждӣ. ин вобаста мардон занон мешаванд. Мардон занон бисёрта истифода мебаранд, вале ки шумо дар ҳамин чизои магазинҳо хати медароед, махсус бумагҳое ки гладкие рӯждака мақсад мулоим аст. албатта ки вай ба руда ягон зарари хуша намерасонад, чунки тоза кардан метавонад. ҳози баъзан бародарҳо бисёр ба ҳамон муроҷиат мекунанд. албатта ки сурхшавии ҳамон руда аи бумагҳое ки мо шумо мехарем мақсад гладки, и ба руда зарар оварда намерасонад, чунки ягон ҷои руда суроғ карда наметавонад. барои ҳамин бисёр бародарои мо пеши ман бисёр мегӯянд, муроҷиат мекунад, ака доктор, мақсад ман геморрой шудам ин вай. бисёр ҳолатҳо ман якчиро мушоҳида кардам, ки дар ҳамин бемории геморрой хеле гуфтем ки дарунӣ мешавад, берунӣ мешавад. бемории геморрой, дар бемории геморрой бисёртар ҳозир духтуро меравед, шумо чиро истифода мебаред? Чӣ мебарам? свеча бисёр истифода мебаранд. ман шахсан рост бисёр ҳамкорон менависанд ҳамин свечаҳоро барои мақсад геморрой. созшавии авора ман надидам, рост гап. барои бародарои азиз, вақте ки шумо прежде чем шумо истифода мебаред ҳамон доро, маз истифода баред. маз хуб аст, чунки маз бисёртар таъсири хубша мерасонад. аи свечаро ман рост гап бовар давират накардам, чунки бародаро бисёр истифода буданд. созшавии авора ман надидам. дар бораи беморӣ агар геморрой гап занем, хеле гап бисёр аст. пеш аз истифода бурдани ҳамин, пеш аз ҳамин гуфтани ҳамин бемории геморрой, шумо саволотуна бисёртар кунед. саволотуна кунед, мақсад ба ҳар саволи шумо ҷавоб гардонем. ва дар барои бемории чиз бемории простатитам ҳам хел чиз саволе ки бошад, саволотуно ҷавоб гардонем. агар шумо изо мекашед, значит дар WhatsApp менависед, ман иншоалло саволотуно ҷавоб мегардонам. иншоалло ки дар ҳар як бовар мекунед, ҳамин саволи ҳамин бародар хеле хуб бовар кунед. хеле буд саволе дод ки
бародар азиз Хуршед ТВ ака барои аллергия чӣ гирӣ медадорам? Хуршед бародарҷон барои аллергия шумо дар WhatsApp ман нависед, ман бинависам маздтон. Агар аллергия пӯст дошта бошед, калси хлорам хуб аст, барои аллергия бисёр хуб аст калси хлор. чуне ки мо шумо гуфтем, геморрой мешавад дарунӣ ва берунӣ. ҳангоми бавосир берунӣ вариди беруни рӯдаи рост васеъ шуда рӯдаи он берун мебарад. ҳангоми бавосир дарунӣ бавосир дарунӣ васеъ гашта рӯдаи он бевосита дар рӯдаи рост ҷой мегирад. ҳаинҷа гап бисёр аст. барои муолиҷа кардани ҳамин беморӣ албатта ки ира як видео мекунем барои бемории геморрой действительно минависем равон мекунем. наметонам надорем. WhatsApp ки надошта бошӣ бародар, имо навис. Наметонам надорем. имо 915 398 32 68. барои бемории ҳамин геморрой бародар азиз хеле отдельно ман видео мекунам. видео чӣ хеле вақте ки видеоро ман мекунам парту суратошна дар кадом ҳолат чӣ хел мешавад, аз чӣ сар мезанад, мақсад трешина додан мақсад. ҳозир барои ҳамин вақте ки гуфтам ку барои бумаг ҳозир проблема асосӣ чи аст? Проблема асосӣ он аст ки мақсад мо аз ин бумагҳои арзон ки истифода мебарем, албатта ки трешина рӯдаи рост мешавад. аз ҳамон сабаб мисол хунравӣ бисёр мешавад. вақте мо бисёртар намедонем, бисёр ҳолатҳо намедонем. ҳолатҳое мешавад ки мисол аз язва, мисол аз желудкарам хун меравад, мо сарфам ки намерем, мегӯем геморрой аст. ва шумо кам бидроед дар ҳамин видео, мисол ин видеои мани, мақсад интернет дар вақти дуромадӣ бихонед бародари азиз, бисёр хуб мешавад. ҳангоми бемории геморрой муолиҷаша мақсад гап мезанем. вақте ки мисол худат геморрой мешавад, яъне бавосир мегӯянд, шадиди берунӣ, яка берунӣ ё зани ширгарм, мақсад анестезин ё ки гепарин истифода мебарем. дар вақти хуншории рӯдаи рост адреналин истифода бояд кард. яъне агар ҳангоми мақсад бемор агар соз нашавад, метавонед ки мисол беморро ба беморхона бурда дар ҳамон ҷо ҷарроҳӣ кардан наркорад. бемории геморрой беморие аст ки бениҳоят бемории мисол фақат мисол бӯи нофурам, бӯи ғалис фақат неприятния, мақсад чизои хуб хӯрда наметавонед, чизои шах хӯрда наметавонед. бениҳоят бародарои азиз, дар бораи бемории геморрой ҳатман ман видеои хуб мекунам мепартам бародари азиз. барои пешгирӣ кардан мақсад
барои пешгирӣ масалан кӯдаконро аз хурдсолӣ ба риоя кардани қоидаҳои беҳдоштӣ, яъне мақсад ҳамавақт дасташонро тоза нигоҳ кардан, хоб бале бародар азиз, ман дар Москва ҳастам. Сабзали Муродов бародар ватсапда бинавис, ватсапда ман адресамро метавонед. ба бемории геморрой киҳо гирифтор мешаванд? Одамое ки кори вазнин мекунанд, одамоне ки бисёр ҳолатҳо қабзияти шикам доранд, яъне шикамшон сахт мешавад, ва одамоне ки бисёр бухгалтеро бисёртар мешаванд, шофёро бисёртар мешаванд. Дар ҳолате ки мақсад бисёр шиштагӣ мисол ҳайд мекунед ё ки бисёр дузанда бисёр мешаванд. ин намуд одамо ба ин беморӣ гирифтор шуда метавонанд. ин намуд одамо бисёр гирифтор шуда метавонанд. барои пешгирии бемории геморрой чӣ бояд кард? Аз хурдсолӣ ҳамавақта бояд машқҳои спортӣ, яъне давидан, ҷаҳидан, мақсад заниматсия спорт кардан дар бор. иншоалло ки на геморрой мешавад, гимнастикаро кардан дар бораи саломатӣ. Ва ҳозир бародарои мо мақсад бисёр савол вақте ки ҳамин бумагҳоро истифода мебаранд, бумагҳо мақсад мехарошанд, масалан мурода роста вақте ки мехарошанд, мақсад фарқ карда наметавонанд, геморрой трешна фарқ карда наметавонанд. Бисёр ҳолатҳода мақсад вақте ки ҳамун бумагҳои 5 рублаи 6 рублаи ки мо истифода мебарем, ҳамон трешна метавонад, мисол сурух мекунад ҳамун рӯдаро, рӯда мақсад лобӣ ки ҳаст, пардаи лобӣ ки ҳаст, дер мечаспад ва хеле мақсад гигиенаи шахсии худро риоя кардан дар ки баъд он рӯда мисол мечаспад. барои ҳамин бародарои азиз, ҳамавақт бо эҳтиёт бошед, ҳамавақт чизои хуб истифода баред. ва шумо агар шофёр ҳастед ё ки шумо ягон коргари чӣ ҳастед, мақсад кор мекунед дар корхонаҳо ё ки бухгалтер ҳастед, чӣ корага ҳастед, ҳамарӯза як бор ду бор ё ки машқҳои спортӣ, мақсад гимнастика, ягон ба мағз машғул ҳастед 2-3 соат, мисол бисёр аз ҳамин беморӣ мисол шумо раҳо меёбед. салому алайкум бародар. Шукр раҳмати калом бародар, саломат бошед. Шукронаи худо соз. Савол тин бародар азиз, савол тин. барои ҳамин бародари азиз, ва нафта намонад ки бисёр занакҳоро барои аз ҳамин бемории геморрой мисол ранҷ мекашанд. Кадом занакҳо? Занакҳое ки мақсад фарзанд таваллуд мекунанд, фарзанддошт, мақсад дар вақте фарзанд таваллуд кунед, албатта ки зур мезананд. Мисол вақте зур занида, албатта ки рӯда мебарояд, бисёр мушкил аст. ин яка тоҷикӣ гуфтада, мақсад вақте ки ба медисина суҳбат мекунем, албатта ки камтар нофаҳмо аст. Албатта ки ман бар мақсад як видео мекунам, мепартоям. камтар шаҳр медиҳам дар бораи бемории геморрой. вале бародарои азиз, агар ягон хеле гапҳои ман ноҷо бошад, ягон нофаҳмӣ бошад, ё ки гапҳои ман мақсад
ҳузури бисёр кӯшиш кардам, ки мақсад агар як мақсад як суханам ки бошад барои шумо як хуб аст, чунки шумо мефаҳмед. вақте дар ҳолатое ки шумо агар ба ҳамин чӣ гирифтор мешавед, ҳамин беморӣ ёки геморрой ёки трешина, ҳатман шумо ба доктор муроҷиат кардан дар кор ай. барои чӣ? Барои оне ки мақсад шумо фикр кунед, шумо дар поён мисол ҳеҷ ҷоро дида наметавонед. Шумо ҳеҷ маҳал агар духтур набошӣ ҳеҷи фаҳмида наметавонед. баъзан ҳолатое мешавад, ки дар дурuni рӯдаи рост палиб мешавад ёки дигар бемориҳо мешавад. мо ҳеҷ мисол чикор карда наметавонем. мо тоҷико ҳамин хел ҳастем, ки вақте ки як бор ду бор касал мешем, мегем соз мешем. Лекин на самом деле соз медонӣ, агар ҳамин ҳар як беморӣ агар дар сари қабша нагирӣ, ҳеҷ маҳал соз намешавад. барои ҳамин бародару азиз, вақте ки шумо худтонро нохуб ҳис мекунед, шумо вақте ки мисол аз дарунтон хунравӣ сар мешавад, ҳатман ба доктор муроҷиат кунед, равии худтонро нишон диҳед. мақсад бисёр хуб аст. хубаш ҳамин ки мақсад доктор сразу метавонад, агар доктори опыт дошта боша, мақсад сразу шуморо метавонад ки ташхис монад. вақте ташхис мон, албатта шумо тавобат мегиред. дар ҳамин бисёр ҳолатҳо бародарони мо рак кишешӣ мегӯянд, ба касали рак гирифтор мешаванд, хеле мегарданд, аммо касали рак аз якум ба дуюм, аз дуюм ба сеюм, аз сеюм ба чорум мешавад, чорум стадия ки мешавад, баъд ман касал шудам инвай, мақсад ӯ фоида надорад, ё химиотерапия инвай бисёр мушкил мешавад. барои ҳамин бародарои азиз, ки ҳама вақте ки шумо худтонро нохуб ҳис мекунед, ҳатман ба доктор муроҷиат кунед. ин ҳамин ман мақсад телефони ман, ватсаби ман ҳама вақт гирон аст, шумо нависед. бахшиш саволи як бародар бихонам, чӣ нависад ҳастам, ки дар Россия ҳастам, саломати соза неста, бачадон дард мекунад, ман арос бозира накардам, бачадон ман 24 сола ҳастам. чӣ адуд мекунем? Садриддин Сафару бародарҷон, чӣ кун? дар ватсап ман навис 915 398 3268. иншоалло ки ман ҳамун питерда духтурат меёбам, иншоалло ки равонро мекунам, мере пешаш менависад. ҳамкурсом ҳастанд, мақсад адреста метавониш хабдан мерад, ҳам такси мезанад, мерад мисол пешаш, иншоалло тавобат мекунад. лекин саволтон бисёр хуб 915 398 3268. 915 398 3268. ва ҳамиша бародарои азиз, вақте ки шумо бемор бошед, як бор такрор мекунам, вақте ки шумо бемор мешавед ё ки ба бемори геморрой гирифтор мешавед, ҳатман ба доктор муроҷиат кунед. албатта ман медонам ки як чизи неприятне аст барои одамизод, чунки мақсад як аппарата дар поёни ту мезананд, ин маънои онро надорад ки мақсад хел шудӣ ва як шудӣ. не. бародарои азиз, мо бемор ҳастем. Бемор ба ҳама чӣ бояд розӣ бошад, ки мақсад дардро ёфтан дар кор. пожалуйста, всегда.
برای همین برادر عزیز همه وقتتون رو احتیاط کنین. یک آدم برادر نویسته که صدرتین سفر بسیار سوال خوب نیست. برادر عزیز باید برگه میگم که ما سپورت شدگیم، سپورت کلینیکا. من درستیگه بغیرتی هم برادر خودمون رو میبینم که حیران میشم ده. بغیرتی هم خیلی وقتی که کادر هست، وقتی که میخواهد یاردم کنه دستگیری کنه شما را، شما نمیخواهید مقصد دستگیری کنید. در ویدیو گذشته برادر بسیار نوشتن که حرکت بسیار آهسته گپ میزنید و برادر عزیز نشد که من مثال بخیرم داد بزنید و دستگیری کنید. اینه در پیتر بچه اگه بشورد مثال دکمی نداشته است، مجبور کسل اگه چکار کنم. هم پرسوم هست در همه تمام شهرها هست، بسیار نامزد و علمی طبی و قدمی شناسم، بسیار پروفسور هم شناسم بسیار هستن. میتونم دستگیری کنم کنیش نه. این روز رفتیم مصلحت کردیم برای مثال کسلا رو توبت کردن. البته که مقصد برادر عزیز دستگیری کنید. هر یک سومی که شما میپردازید در کارت من با خود قسم من کوشش نمیکنم که مقصد شما را پرورید کنم. نه برات من کوشش کردم که مثل شما را دستگیری کنم. و کسانی که پیش من میبینند درست همه وقتا کوشش میکنم که شما مقصد نشان بدیم. برادر بسیار شما نشان دادم که دیسیپلین برادر میفهمم شکل به یک برای کنسولتاسیا که مقصد ما شما پیش میره. البته 30,000 میسپارید نمیشه که مقصد همین دستگیری کنیم. یک دیگر دستگیری میکنم. دستگیری کردن در پور برادر همه وقت دستگیری کردن خوبه. برادر رو میگو که من در دوام همین دونیجی بودم در این شهر مسکو به نهایت عذاب کشیدم به خاطر برادر به نهایت عذاب کشیدم. لیکن تیار هستم که شما رو دستگیری کنم مثال توبتون کنم. این دکتر منو نوبسته تو کدامی هستی نیستی همه را توبت میکنن. تو با خود دوست هستی خود دشمن هستی. من فکر میکنم که به یکون کس بدی ندارم، به یکون کس به من بدی ندارم. اگر بسی فکر کنی همه برادر گفت زور نیستی و گفت خوب نیستی. چه خیلی بشه که مقصد یک برادر تو پیش میام میگه که دکتر من بیمار شدم دیگه دستگیریم کن. چه خیلی میشه تو باید مثال بروشکی من دستگیری نمیکنم. چه خیلی میشه میتونی اگر تا اون درجه بیمون باشی که بعد بگی که برای صحبی بخواد نبینیم. البته که من خود سگره عذاب دیده یا مقصد رنج کشیدگیم در همین دوره دانشجوییم. در تاجیکستان هم عذاب کشیدگیم، در همین جرم عذاب کشیدگیم. عذاب کشیدن من در تاجیکستان چی بود؟ مقصد که مثال استودنتی چی خیلی لبوی آدم استودنت مقصد عذاب میکشد. کوارتیر با کوارتیر اکسیژن با اکسیژن میکشیم عذاب کشیدن. باید خشتورد اگر و خونه خشتورد میره باید بار اگر اده گفت زنم میگوی مردن ما باری بچه بیکی در همه خونه خشتورد سودگیم. برای میتون برادر عزیز من گفته ازم دستگیری کنیم دستگیریتون کنیم. وقتی که سوال میتونی التماس میکنم سوال در دایره موضوع مقصد مدیسین نبتیم.
не ки гапо дигар намуд гапо. Ман мефаҳмам, албатта ки барои ҳар як кадоми шумо ҳар як мавзӯъ интересне, дигар мавзӯъ интересне, лекин мақсад ҳар сухан ҷое дорад, мақсад маконе дорад. Значит, вақте ки ман дар эфири ман ки дур омадӣ, албатта ки нестем. Пас рӯзу ҷавоб мегардонам. Ман барои чӣ намихел эфирҳоро кардаастам? Барои оне ки мақсад кӯшиш кардаастам ки ҳам вақте қади шумо саволу ҷавоб мекунам, вақте ки аз мисол бо ҳар як мавзӯе ки хондам, мисол гузаштагӣ буданд, фаромӯш шудагиям, бо ба ёд меорам. Дигар мавзӯе ки мисол глубоко камтар чуқуртар, мақсад ҳам ба шумо мефаҳмонам. Ин маъни он надорад ки мо як ҷора пас мезанем, як каса пас мезанем. Не, наоборот, вақте ки мана дар дигар ҷо мебинанд ё ки дар ягон операсия мебинанд, мегӯянд кие? Мегӯянд тоҷике. Вақте ки ман дар ин шаҳри Москва мехондум, мепурсанд як ҷое, мегуфтам ки тоҷикам. тоҷик. Мегуфтам тоҷикоро мехонам? Мегуфтам конечно. Мегуфтам аввали ну тоҷик буд. Мегуфтам да мы все знаем. Мегуфтам ки тогда ки шумо ки бидонед, значит бидонед ки мо тоҷикем, тоҷикем. Барохара бародаро азиз, вақте ки шумо дар эфир медуроед, нависен саволотоно нависен. Бисёр хуб мешавад. бале, имрӯз шабона дар сменаем. Имрӯз рафтем як бемор доштем, бемори вазнин. як хона рафтем, омадем дар смена. Ман кӯшиш мекунам ки мақсад ҳар рӯзи шанбе бо шумо бошам, сменаҳомам бисёр шабона бошанд. Вале бародаро кам ҳастанд дар эфири ман. Агар 4 кас ҳам бошад, 5 кас ҳам бошад, то саҳара ба фирмка 200-300 нафар тамошо мекунад. биги дега. Салому алайкум доктор. Умедворам ки сеҳату саломат. Бале бародари азиз, саломат бошед. Иншоалло ки хуб ҳастам. лев аллаҳа. фармон тобат мешавад ё не? як бор гана саволта чота нафаҳмидам. лев аллаҳа саволта бинавис ки саволта нафаҳмидам қадар. биги дега. Доктор, як видеои коротки видеоро коротки мекунам, мепартам. Ҳатман видео мекунам, мепартам.
فهمیدم برادر عزیز. فهمیدم. بله توبات کرده میشوم. بله این فیکس و ریپلات پرون توبات کرده میشه. بله اخشی برادر از چوی بخورم که یا چوی بنوشم. چوی بخورم نه چوی بنوشم که به نهایت مونده شدم بار کنم. برادر عزیز، برادر عزیز از همه شما احترامانه خواهش دارم که карот که ویدیو میکنیم درباره زبور کلینیکا التماس از همه شما خواهش دارم که شاید که همین هفته من ویدیو را بگیرم پرتم شما بگیرین دستگیری کنین. التماس شما بسیار دستگیری کنین. شریف و بختیار جان برادر عزیز چی کنم در واسه من هست شلو من بینیس رو میکنم لیکن چی دارو رو گرفتگی التماس بنایسته من ببینم چی خیلی دورو گرفتگی برای صحبت انشالله یادم میکنم. و برادر عزیز از همه شما احترامونه خواهش میکنم اگر شما بیمار میشه اگر چی میشه شما در واتساپ ما نویسین. واتساپ من در همه نمبر در دیگه ویدیو هستم شما هست در دیگه نمبر
дар дигар видео ҳаста номерои телефони ман. Шумо дурен мақсад дастгирӣ мекунем, иншоалло дастгирӣ мекунем ҳатман. хай бародарои азиз, ба фиkrим ки сейчас смотрит як одам. ба фиkrим ки имрӯза шамо хайрхуш мекунем. иншоалло бародарҷон биги дига. Бародари азиз, хеле дар ватсап ман навис. агар саволое ба миён меояд, илтимос шумо агар саволое ки ба миён меояд, шумо метавонед дар ватсап ман нависед. ман ҳама вақт ба саволои шумо ҷавоб мегардонам. ва алайкум ассалом бародари азиз. не кори хуб шид. бахшиш бародари азиз ки чӣ хеле камтарак видео канда шуд. Сари нав боз связ хуб шудак. номерои ман 915 398 32 68. дар номерои ман нависед. иншоалло ки дастгиритон мекунем. бигед доктор якум сервис кида модарма як лечение навистам. салалш када излука каша яра када вай айтарун аллергия дуда. бародари азиз, ку ам дорӯе ки навистагисан кадом донаму дорӯам. мақсад дорӯе аст ки мисол дар шиками гишна хӯрдан мумкин нест. аслан бояд шиками серда баъди шиками сер мисол дороро истифода мебарад. шояд ки намедонам, ман аввал бинам, баъд мисол мебинам. ба шумо як чӣ медиҳам, маълумот медиҳам. шо дастгиритон мекунам. ваксина безопасна, доктор мебахшед ответ. ҳозир ваксинаро баровардастиян. ваксина мақсад дар ҷаҳон ваксинаи Россия, мақсад Россия ваксина Спутник мегӯянд бисёр ваксинаи хубе. албатта ки хубе. агар ёбед мисол ваксина охор кунед, хуб мешавад. барои чунки ман як дору барои ҳамин коронавирус медоистам. 14-15 ҳазор, 14-15 ҳазор. агар мисол бепул кол карда шавад, бисёр хубе. номерои ман 915 398 32 68. бале бародари азиз, нависта равон кун. ман иншоалло ёрдам мекунам. бародари азиз, ман як бор гапо мегӯям ки агар шумо новбаста кадоме ҳастед нестед, иншоалло ман дастгирии худам мерасонам. иншоалло ба ҳаматон бешухӣ. шумо вақт дуо кунед таъму сиҳат бошад. вақти охир бениҳоят мисол касал шидастам. рост гап дина боз касал шидам. шаб ба худо қасам намегуфтам ба ҳамин рӯз мезанам. бениҳоят сардарди вазимини буд ки аз сардарда гуфтам мемирам. лекин шукронаи худо ки ҳамин рӯз бо камтар ва саломатӣ бояд майда хуб аст. ва мешинам
Садриддин Сафаров нависи алло. О, ана навис, саволта навис. Канал майда рафтак ба 1800 подписчик. 1800 подписчик. Бародарои азиз, подписаться фаромӯш накунед. Лайка фаромӯш накунед. Лайка. Ва бародарои азиз, аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш дорам ки хоҳиши бародарона барои зубори кушодагимон фаромӯш накунед. Дастгирӣ кунед ҳама вақт. Та як ҷо бикушем барои тобат карданатон. Албатта ки барои кушодани клиника ё ки дастгирӣ кардани ҳамчун беморӣ ба фикрам ки ба ягон кас на маънӣ надорад ки ба як кас душман ё ки ба як кас мисол чи ҳамчун тобат ай мисол ман ҳамчун духтур метавонам дар любой давлат рафта кор кунам. Фарқ надорад кадом давлате аст нест. Бароқара бародари шумо дастгирӣ фаромӯш накунед. ҳамон чизе ки ҳам духтури рус мефаҳманд моро мефаҳмед. иншолло ей гап нест бародар азиз. ҳамҷа бародармон биги дига иншолло доктор ёрдам мегирем худо хоҳад. иншолло ҳамин бародарон бениҳоят дар ҳама видео фақат фаъолай, фақат ҳамин нависистай, фақат ҳамин гапҳои хуб менависад. агар ҳам хел бародари мо як 100 бошад, 100 1000 мешавад барои дастгирӣ. نهصد و 15 398 32 68 اینا نمره من. ба фикрам ки саволотун зиёд нест. қариб ки ба фикрам дигар савол надоред бародар азизам. хай бале, ана бачаҳои мо ба як фанд фирефтаи мақсад конкурс бениҳоят дода мешаванд. инро хай худат медонӣ, мисол ҳама медонанд. ё ки ягон мошина бинанд мегӯянд ки ана ин мошина ман мебирам, ана иншолло мошина шербача ин вай гуфта
маро сигаб касоне ки конкурс мекунанд чикор мекунанд ба оюрам кордо нестам росигаб ош шаванд мисол чикор мекунанд бикунанд хоб гунahkor мешаванд чизе мешаванд намешаванд ман ҳичи гуфта наметавонам фақат гуфтанӣ ҳастам ки мисол дастгирӣ кунем дар баробари дигар бародарон моро дастгирӣ кунем моро як ҷо пушем ба худо қасам биёед ман мисол клиникарам мисол бепул мекунам шуморо мисол қабул кунам бепул мекунам ва бача чиай на хуб ки ҳамин кора натонем метонем карда метонем ва аксарияти ҳамин мисол конкурскуное ки мисол ҳастанд ман нигоҳш мекунам хай медонам ки одамои мошенник ҳастанд нестанд мақсад мебинӣ ки мисол мошенника бисёр аст агар нахоҳад ки ва ё бидуран як конкурс карда битонам мисол як мошина ба як кас битонам мо натонем иншоалло ҳазор одамро дастгирӣ мекунем ва як бори дигар мегӯям бародарои азиз ки ҳеҷ маҳал шумо ягон бор ягон ҷо мисол гум намекунам наоборот ман шуморо дастгирӣ мекунам шуморо ман дастгирӣ мекунам ҳатман бале вақте ки касал мешаванд вақте бемор мешаванд ягон ҷо қабулшон намекунанд ягон ҷо вақте ки бемор мешавад ягон ҷо қабулот намекунанд лекин зато тоҷики худат бародари худат дигарае вақте ки мисол бародари худат тоҷики худатам ки бошад бизанад бикшанатон даво намепартояд мисол бо раҳм дорад вале мо мисол кӯшиш кардаастем ки ақаллан як ҷо дошта бошем дар квартира мисол қабул кардан мақсад намешавад чунки мисол худтон медонем ки ба монанди ман дигар одаморо пул медиҳанд зиндагӣ мекунанд ганзшип бародар ту доимо ганзшип бародари азиз самутуна чи меоварам ганзшип бародар номери ман 115 398 3268 бинавис дар номери ман дар номери ман бинавис 115 398 3268 бародари азиз 915 398 3268 номерои телефони ман ягон мушкилӣ ба шумо дучор мешавад оиди беморӣ мақсад шумо метавонед зан занед бипурсед мақсад ҳама вақт иншоалло ман кӯшиш мекунам дар хизмати шумо дастгири шумо бошам вақте илтимос ватсаби ман да занг занед ватсап фақат барои чи ки бисёртар ман дар кор ҳастам худат медонӣ вақте дар ҷарроҳӣ бошӣ телефонро бардошта наметавонем ман барои ҳамин гуфтаастам бародарои азиз ки шумо дар ватсап наистед иншоалло ҳама вақт мисол дастгиретон мекунем иншоалло ин маъние онро надорад ки мақсад ман духтур ҳастам мисол барои мисоли орсон барои тоҷика худман ҳастам кадоме ҳастӣ нести иншоалло хидмати худам мерасонам бисёр судам бисёр
биди дега бародарҷон чӣ кун? Аму аназдои модартонам даватсад маро икад. Сол ман чӣ мекунам? Мебинам иншоалло. Ёрдамтон мекунам иншоалло. Дорутонам менависем рӯи ёрдамтон мекунам. вақте ки ман дастмия набошам кӯшиш мекунам ки мақсад ҳар як видеое ки видео не ҳар як прямой эфири ман мисол барои савол ҷавоб дар бораи бемориҳо. хуб бародаро азиз, ба фикрам ки имшабаша ҷамъбаст мекунем. Ман кӯшиш мекардам ки соати 9 эфир бирорам, лекин аз сабаби корҳои вазминам рости гап дер баромадам. Вале гап нест абразим, гап нест бародар азиз. Иншоалло, иншоалло эҳтиёт мекунем. Ман ба вақтҳои ҳозир, вақтҳои охир бисёр бемор шудаастам. Намедонам, худо тавба кардам, ман як сайре здоровиём, лекин вақтҳои охир бемор шудаастам. Яке агар мақсад як ҷое фаҳмида ягон фалокат бошед, хайр дуо бошед. Одамизод мирандае. Сардардӣ бениҳоят ҷой кардаги дар мо. Мегӯянд ки агар мисол бой бошӣ, мақсад бояд аз хайр саховат ё хайри ҷория кунӣ. Лекин аки мо бой нестему, мисол ҳамун чизои хондагимонам, мақсад барои мисол шумо кӯшиш кардаастам ки агар як касе шумо соз мешавед, гирам як хайр мешавад ба фикри ман. барои ҳамин бародар азиз, худоҳофиз, худо нигаҳбонтон боша, ҳама вақт тандурустият боша, ҳама вақт ҳеҷ маҳал дардро набинед, ҳеҷ маҳал аз бемориҳо танқисӣ накашед. Манам чун доктор мегӯям ки ман медонам пеши ман бисёриҳо мебиёнд, лекин баъзан одамое ки мисол фикр нокарда гап мезананд, фикр мекунам ки мақсад ҳамино докторо худшон мехоҳанд ки касал ба пеши моро биёяд. Не, касал ҳеҷ маҳал ман намехоҳам ки як бародари ман мисол бемор шавад. иншоалло бародар азиз. худо нигаҳбонтон боша бародар азиз, саломат бошен. То видеои оянда як видеои дигар мебарорам дар бораи кӯмак барои Збор клиника. аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки видеоро падилиса кунед, бигзор дигарро ёрдам кунанд, бигзор ман дастгирӣ кунам мардуман, мақсад оиди бемориёшон. худо нигаҳбонтон боша, саломат бошед, дар амони худо бошед. худо нигаҳбонтон боша.